ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз 19 феврали соли 2022 мебошад ва ман ба шумо ҳозир нишон медиҳам ангури калонро мо чӣ хел ғизо медиҳем. Ман ҳамин ангурро дидед, оли нарес ангурро дидед, ангури як 7-8 сола аст. ин ангур болои чӯйло буромадагӣ ангури токи шоҳона мебошад, бисёр мебандад. як қанаташ ин тараф рафтагӣ, як қанаташ ин тараф рафтагӣ дар ҳавли ман аст. ҳозир ман нишон медиҳам чӣ хел пору мерезем, чӣ хел дору метиҳем. ман ҳаминҷа дар бехи гирди ҳамин ток, ин тарафаш ки бетон аст, мо кордор намешавем, тарафи заминаш ба пору ва нитроамофос мерезем. ҳозир 4 сатил пору мерезем. Поруро резед фарух кунем, тунук карда рез. анам хел мо ҳозир 4 сатил пору мерезем ва баъд побел мекунем. ҳамдиёрони азиз, поруе ки мо мерезем, дар инҷо ман соли гузашта замин рехтагӣ будам. инҷа ин замин пору, замин ба тунук шуд, замин ба пусида рафт. Набинед чӣ хел сиёҳ резонак аст. ана ҳамин поруро мо мерезем. ман ин токе ки майдаҳаке ки мебинед, ин майдаҳак шинондагӣ будам, ман пайванд кардам. ман ин пайванд гирифтагӣ, ин ба гумонам пахтақанд бошад. хай имсол мебинем пахтақанд яке аз ангурҳои бомазатарини дунё аст. яке не, ҳамн ба гумонам бомазатарини дунё аст ҳамин пахтақанд. мехӯред хурӯзаки давраи кӯдагӣ қади хурӯзак мехӯрдед ку пахтақанд ҳамон бамонанд. ана мо рехта содем. ин тарафош бамрез. ана ҳаминҷа ана бас 4 рехтем. ҳозир мо бо дору мепартоем. мана ҳозир мо нитроамофос дорем дар дастамон. шумо метавонед суперфосфат, двойной фосфат, двойной суперфосфат, фосфат, суперфосфат ва ҳамин хел доруро чошед. ман ҳаминҷа 1 кило ғавсарчош 1 кило борен ҳозир ҳаминҷа ман дору мепартоям. нури минералӣ мепартоям бо ҳамроҳи пору ва баъд побел мекунем. ман хел ҳамдиёрони азиз, побел мекунем, яъне ки заминро гардон мекунем. хок ва нури минералӣ зери замин мебиёяд. ана ҳамдиёрони азиз, ҳам решаате мана ин решаи анамин ангур аст. реша мо буридем, бояд набурем, беҳтар аст. анамин решаи патек реша дорад, ҳама ҳамина истеъмол мекунад. кирмро бинед, кирми лӯйхӯрак чӣ хел дар замини ман бисёр аст. яъне ки агар замин ҳосилдор бошад, порудор бошад, дар он ҷо кирми лӯйхӯрак бисёр мешавад ва замин ҳосилнок мешавад. ман ҳамин хел мо ҳама инро ҳозир побел мекунем. пору ва нури минералӣ зери замин мераванд. ин нури минералӣ ки мо чошидем бо ҳамроҳи пору, моҳи апрел барои истеъмол намудани решаҳои ангурҳо тапа тайёр мешаванд. яъне ки онҳо хок мешаванд. ана ҳозир сахт ҳастанд. ҳозир бинед, ман ба дастам гирам, ана ин сахта. инро ҳозир дарахт истеъмол карда наметавонад. ин моҳи апрел 3-4 моҳ пас ин хок мешавад. яъне ман меҷиқам намешавад ҳеч сахт да. моҳи апрел дар натиҷаи ман ҳамин барфу борону намӣ ин ба хок мубаддал мегардаду баъд дарахт бемалол инро истеъмол мекунад. манам хел мо ҳамаи ҳамин заминро побел мекунем. ҳозир ҳамдиёрони азиз, мо ана ҳамин хел то ҷое ки пору чошидему нури минералӣ пошидем, то ҳамонҷо побел мекунем. мана аллакай қисмати калонашро мо побел кардем. ёдрас мекунам ба шумо ки пору фарқаш нест. поруи мурғ бошад, поруи кафтар бошад, поруи хар бошад, поруи асп бошад, поруи гов бошад, поруи гӯсфанд бошад. муҳимаш ки пусидагӣ бошад, 1 сол истодагӣ бошад ки решаҳои моро насӯзонад, зарар нарасонад. ана нури минералӣ ҳам ана барои дарахт чизе ки дастатонда доред чошед. фосфат, нитроамофос К, суперфосфат, ман ҳамин калиро баъд метиҳем. калироҳо тобистон додан дар кор, як кали холиро ҳозир додан ягон фоида надорад. ана ҳамин хел хулоси гап, шумо дилхоҳ дарахтатонро, яъне ки тамоми дарахтро, чӣ себ бошад, чӣ шафтолу бошад, чӣ зардолу, чӣ чормағз, чӣ тут бошад, ана ҳамин хел пору рехта побел кунед ва баъд
шумо интизор шавед ки дарахт ба шумо бениҳоят меваҳои ширини бомаззаву хушсифат медиҳад. ин албатта як маротиба дидани вай нест, кор кардани ангур нест. мо боз кор мекунем оли ва боз дар оянда нишон медиҳам. анам хел ҳамдиёрони азиз, мо заминро пору пӯшидем, нури минералӣ пӯшидем ва побел кардем ва ҳамхел ин ниҳоли ангури мо то баҳора меистад. қариби баҳор ман ҳозир сабук кардам, қариби баҳор боз инро абрескаи нағзтар мекунам, яъне ки ба шакли нағз медарораму баъд интизори мевааш мешавем. ҳамдиёрони азиз, агар маъқул шудагӣ бошад ҳамин навори ман ба шумо лайк монед, падилитса кунед, ба ёру рафиқатонро нишон диҳед ки дарахтҳои хонаҳоятонро хеста ана ҳамин хел дору тиҳед. як маротиба дига таъкид мекунам ки агар шумо дар хонаатон доруи минералӣ, нури минералӣ надошта бошед, боки нест, шумо пору ёбед, аз хонатон пору пошед, тамом. ҳамин пору ҳам дар бадани худ, пору дар дохили худ қариби 12-13 микроэлементро дорад. шумо ки маблағ набошаду нури минералӣ харида натавонед, боки нест, пору қатӣ кунед, беҳтарин мешавад. савол бошад агар баъд нависед. фикрам ба ки ҳамаша ман пурра ва мухтасар гуфтам, муфассал гуфтам, мухтасару муфассал. бо ҳамин дар паноҳи худо бошед. мана мо побелро ҳам тамом кардем. бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед.